ассалому алейкум кадбонуни азиз. имрӯз тарзи таҳияи зиришк палави эрониро пешниҳод мекунам. намедонам то куҷо аз уҳдаи ин кор баромадам. мушкили ман каме дар он буд ки ман зиришки эрониро пайдо карда натавонистам ва аз зиришки тоҷикии худамон истифода кардам. медонед ки ранги зиришки мо сиёҳтар аст. худо кунад иншааллоҳ ки кӯшиш мекунам агар аз зиришки сурх пайдо кардам боз як бори дигар ин таоми хушмаззаро пешниҳод кунам, вале таъмаш олӣ буд. умедворам писандатон меояд. ташаккур. ба дег 3-4 қошуқ равғани растанӣ илова мекунем. ним қошуқча зарчӯбаро таф медиҳем. баъдан як пиёзро то мулоим шуданаш бирён мекунем ва морхоро илова мекунем. ҳамаро 4-5 дақиқа таф медиҳем. заъфарони дам карда илова мекунем ва обро илова мекунем. баъдан намаку адвияҳоро илова мекунем ва дар деги дигар каме равғани маска ва руби румиро 2-3 дақиқа таф медиҳем ва ба дегамон илова мекунем. ҳамаро хуб омехта мекунем ва ба муддати 45-50 дақиқа дар ҳарорати паст дам мепартоем. каме равғани маскаро об мекунем. ба он зиришк илова мекунем. каме таф медиҳем ва як қошуқ шакар илова мекунем ва як қошуқ заъфарон нидам карда. ҳамагӣ ин раванд 2-3 дақиқа идома меёбад. хуб оташро хомӯш мекунем ва омода шудааст. биринҷ омода шудааст ва дар деги дигар аллакай зербак ҳам омода шуд.